салом дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо нағз ҳастед. Худо шукр ки моам нағз гаштем. хушомадид мегӯям ҳамаи шуморо ба канали худамон. чӣ хеле ки дидастем, мо баромадем истироҳат. Мо насиб бошад сафар дорем. пеш аз сафар хостем камтар харид кунем, лекин инҷоба ҳеҷ наёфтем. нав якбай кушодагӣ молказан неки ҳар чизе ки мо мехостем инҷоба ҳеҷи наёфтем. ман камтар кофею мороженое хӯрдему бо зани хона сафар. пурсидам бобои ғуфрон ки ҳамеша нӯштагӣ будам. бобои ғуфрон ина пеш карда овардем ки ҳеҷам наёфтем. бо гаштани хона будамонам Сказки прям такой прям самый большой солнышко. Мне кажется, Альпа-хаус это во весь страны. Правда, Мэгги? намедонам. Души может быть. Мне нравится вот здесь. Это лучше там. Нет. Что? Я оказался. Я оказался. Дима, они тебе не купили сразу. Хватит фотки, сколько можно? Тряпки, зачем что-то тряпки? инҷо бошад ҷианам дар ҳамин шаҳри мо мехонад. аз тоҷикистон камтар саводӣ овард. дар ҳаминҷа ҳама чӣ бошад бо аз ватан бои дигар мекунад. ҳол мекунем ки маззашон дигар хеле. раҳмати калон барои саводиҳо. ман инҷо камтар хамир кардам. хамири манто. хамири манторо ҳамаи мо медонем чӣ хел кардан дар кор. неки ман ин дафъа духтарҳо дидам гуфтам ки ба ё дар манто дрож мендохтам. манам ин дафъа дар дрож андохта отамхан фай кардам. фай тунук кардам. манто бисёр бомазза шуд. баъд аз хамири мондагиам дар инҷо вай мегӯям татарский вай ҳастай пирмяч. бо аз як хамир ду хӯрок пухтам. ҳам пирмяч пухтам, ҳам манто. ин нағз будааст. вақте ки хамир вай монд таки фарш бо ин як хӯроки дигам тайёр шуд. ина пирмяч тайёр кардам ва дар ҳамин равған бирён кардамшон.
примечай у нас сурхай, неки намедон дар телефони ман сафед нишон медиҳад. Гуфтем блюдо теҷе ки намедонам, фақат дар телефони мо бихел нишон медиҳад сафед. Вай гуфт ки ман пули телефон мехарам. Худо тестак харад, манам бинам ку чӣ хел бошад. Хай ман ай пули ютуб бо 30 сол дига ждат мекунам, баъд телефон мехарам мумкин. дар ҳамин ҷо ман бо шумо худоҳофизӣ мекунам. куҷое бошед, саломат бошед. خداحافظ. Вы попробовали морская капуста? Я уже попробовала. Там очень вкусно. Это очень полезно. Еще вы примете кимчи. Очень вкусно. Еще тоже все разные. Как рыба.